drums are drumming, game is coming. We're waiting, celebrating, on a standing yard. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеои имрӯзаи мо оиди нарху навои чиптаҳо мешавад ки аз чӣ сабаб нарху наво гарон шидагиай ва арзон мешавад ё ки не. Мо дар ҳамин бора камтар суҳбат мекунем, бо диққат гӯш кунем. Ва як чизи дигара хотиррасон мекунем ки ман як рекламаи нав гирифтагим дар канал. Агар ҳар касе ки маъқул набошад ҳамин реклама, ман пешакӣ огоҳтон кунам ки тамошо накунед ҳамун рекламаро. баҳри касое ки истифода мебаранд, мо фақат барои ҳамво пешниҳод мекунем. яъне ки чемпионати Европаро метонем бо паримач пешвоз бигирен ва дар сайти паримач регистратсия кунен, суратҳисоби худтонро ба 30 сомонӣ пир кунен ва боз соҳиби 30 сомонӣ иловагӣ мегарден. Силкаш дар комментария закрепит кардагиай, бидроем ба ҳамун силка истифода барен. Ширкатҳои ҳавопаймоӣ роҳҳои арзон шудани чиптаҳоро шарҳ доданд. Дар ҳоле ки муҳоҷирони тоҷик аз мушкилии дастрасӣ ба чиптаҳои арзон мегӯянд, ширкатҳои ҳавопаймоӣ роҳҳои поён бурдани харҷи сафар ба Русияро шарҳ доданд. Масъулони ширкатҳои ҳавопаймоӣ сабаби гарон будани билетро гуфтанд ки роҳи поён бурдани нарх вуҷуд дорад. яъне ки рӯзҳои наздик бояд нарх поён рафта шавад. то $300 бояд нархи билет шавад бо ширкати ҳавопаймоии Федератсияи Россия, махсусан ширкати Сибир. Як масъули ширкати ҳавопаймоии Сибир дар суҳбат қайд намуд, агар масъулони ситоди мубориза ва агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон барои кашонидани мусофирон дар ду самт иҷозат диҳанд, қимати билет то 40% поён бурда мешавад. яъне ки $300 нархи билет мешавад, дар ҳоле ки ҷумҳурии Тоҷикистон иҷозат бития аз Федератсияи Россиярам шаҳрвандора биёранд. айни ҳол ҳамин ширкатҳои ҳавопаймоии Федератсияи Россия нархи билета қимат биданша сабаб шад дар ҳамин гуфтанд ки аз Россия самолётошон ба Тоҷикистон холӣ меомадай ва аз Тоҷикистон танҳо мусофирора вориди Россия мегардониданд. ба ҳамин хотир ширкатҳо ва намояндаҳои ширкатҳои русӣ қайд намуданд ки агар Тоҷикистон дар ҳоле ки иҷозатия аз ҳар ду тараф парвоз кардану мусофир бурдана, нархи билет 40% поёнтар мешавад, яъне ки 3500 сомон мешавад. ҳоло ҳавопаймоҳо аз ҷумла ҳавопаймоии Сибир аз шаҳрҳои Русия ба Тоҷикистон холӣ омада аз ин ҷо ба Русия мусофир мерасонанд. ин муқаррарот зимнаи танҳо дар Тоҷикистон буда, дар дигар ҳамсоя кишварҳо аз ҷумла Ӯзбекистон чунин нест. аз сабаби он ки кашонидани мусофирон яксамта аст, хароҷот зиёд ва нархи билет баланд аст, гуфт намояндаҳои ширкати Федератсияи Россия, махсус ширкати Сибир. ва як чизи дигаро ба шумо хотиррасон мекунем, қайд мекунем дар ҳаминҷа ки дар ҳоле ки нав парвозҳоро барқарор кардагӣ буданд, бисёриҳо шоҳид ҳастанд ки нархи билет то 14000, 15000 то ҳатто 18-19 сомона дастрас мекарданд. вале ба гузашти вақт ҳамон нарх арзонтар шид ва умедвор ҳастем ки боз дар оянда ҳамон 3500 сомон мешавад. яъне ки Тоҷикистон ки иҷозат бития ба ширкатҳои русӣ аз Россия ба Тоҷикистон мусофир овардан, баъдан нархи билет арзон мешавад боз. ва дар ҳоли ҳозир ширкатҳои ҳавонавардии Северный ветер, Ютер, Уральские авиалинии, Сибир, Азур-Эйр ва Ямал мусофиронро тариқи парвозҳои чартерӣ аз Тоҷикистон ба Русия интиқол медиҳанд. мо ҳамин ширкатҳоеро ки номошона гирифтем ё танҳо парвозҳои чартерӣ ба анҷом мерасонанд ва танҳо ширкати Somon Air ва Ютер мусофиронро аз Русия ба Тоҷикистон мерасонанд бо парвозҳои доимӣ барқароршуда. яъне ки ду ширкат парвозҳои доимия ва асталие ки мо номбар кардем ва ё парвозҳои чартерӣ доранд. як ахбороти нави дигар дастрас намудагием, оиди Бонки ҷаҳонӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон пул дод. хонаводаҳои камбизоат кӯмаки молӣ мегиранд. яъне ки Бонки ҷаҳонӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон кӯмак пулӣ дод ва то хонаводаҳои камбизоата кӯмак кунанд, пул ҷудо кард. ба гузориши Вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳар хонаводаи камбархурдор дар ҷумҳурӣ 500 сомонӣ пардохт мешавад. ҳар як оилае ки камбизоат аст аз ҷониби Вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон ба ӯ оила 500 сомон кӯмакпулӣ метиҳанд. ва ногуфта намонад ки бар асоси омор 165000 хонаводаи камбизоат
дар ҷумҳурии тоҷикистон зиндагонӣ мекунанд, ки ниёзманди ҳимояти молӣ ҳастанд, афзуд вазири молияи ҷумҳурии тоҷикистон. яъне ки ба 165 000 оилаи камбизоате ки дар ҷумҳурии тоҷикистон қарор доранд, вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳар яке аз онҳо 500 сомон ҷудо мекунад ва бурда ба хонаҳошон мерасонад. тамошобинони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. ахборотҳои дастрас намудаи имрӯзаи мо ҳамин қадар буд ва видеоҳои нави моро интизор бошед. касе ки моро дастгирӣ кардан мехоҳад, силкае ки дар комментария закрепид кардагиай, бидроин моро дастгирӣ кунед. Амҷада ва касе ки маъқул нест дар ин бора комментария нанависона ва вақти худшам сарф накуна барои комментария нависӣ. дар канали Юрист Тиҷей обуна шидана фаромӯш намекунем. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.